метиши мо нуқтаи кушодем дар он ҷо фаъолият кардем ва дар шаҳри Москав худаш боз корхона кушода истодем. имрӯз корхона фаъолият карда истодааст. ду то корхона дар шаҳри Москав ташкил кардем. боз ҳам муҳити оилавӣ ва бо ҳам шароите ки вобаста ба зиндагии шумо дар Тоҷикистон сар зад, маҷбур шудед ки боз баргардед ба ватану унҷо шогирдон яъне ҳоло фаъол ҳастанд, фаъолият мекунанд. аз сабаби мушкилоти оилавӣ ва аз сабаби корҳое ки оилаи мо бозгашта омадем, корхона дар он ҷо фаъолият карда истодану дигар соҳа қатъи ҳамчун соҳаи стомора дар он ҷо нест ва мо ҳоло дар он ҷо натавонистем ки шогирд. рақобат шадид буд. Росташа гӯ. Рақобат шадид. Духтурҳо рус муқовимат карданд ва нагузоштанд фаъолият кунед. Рақобат шадид буд, бале. бисёриҳо чӣ хел гӯям, дар ҳама ҷо ин корҳо ҳаст, намехоҳанд ки фаъолият кунӣ ва ҳар муштарияни шумо зиёд шуд, ҳамкасбони шумо рашк бурданд. Ин корам буд. хуб, аз чанд вақт пеш мо вақте ки ба ноҳияи Фархор мерафтем, ба Данғара дар омадем, унҷо назди яке аз шогирдони шумо ки унҷо ҳозир фаъол аст, дар мавриди таъсиси он бахш соли 2017 буд, мо дар шаҳри Данғара корхона кушодем ва дар он ҷо то имрӯз шогирди мо кору ва фаъолият карда истодааст. Раҷабалӣ Зиёев беҳад шогирди пешрафт, муваффақ, корашро шурӯъ ба пеш бурда истодааст. дар Панҷакен чӣ? дар Панҷакен шогирди мо Мавзона ҳаст. мо ӯро тайёр кардем яке аз занҳо ки барои занҳо бошад, занҳоро ёрдам кунад ва тӯли 1 сол шуд ки мо аз қафои ҳуҷратгузорӣ ҳастем. яъне ки чун таҳия шуд, фаъолият шурӯъ мешавад. То ҳол аз қафои ҳуҷратгузорӣ ҳастем. ҳамин ки ҳуҷратҳо агар тайёр ки шаванд, аз қафои фаъолият мешавад. Бале. хуб.